ассалому алайкум дӯстони азиз. Апа хӯрокҳои ширини ма, модарони бениҳоят меҳрубон. Ҳама кас хуш омаден ба канали мо. Умедворам ки сеҳат саломат ҳастен. имрӯза видеои худмонро сар мекунем ай тарзи тайёр кардани як намуд хӯриши зебо ҳам болаззат ки зеби дастархонҳои мову шумост пешкаши шумо мегардонам. маҳсулотҳои лозимаро дар рӯи экран нависта мемонам ва барои фаҳмотар шудан як бори дигар такрор мекунам. барои хӯриши мо лозим мешавад картошка 6 дона, сабзи 6 дона, лаблабу 6 дона, тухм 10 дона, гӯшти мурғ 800 грамм, намак, ҷугурии консерва ва майонез дар кор мешавад. чӣ хеле ки дидестен апа хӯрокҳои ширини ма ҳамаи ҳамин маҳсулотҳое ки дорем, картошка, сабзи, лаблабу, тухм, ҳамаи ҳамиёро ай тиёрка мегзаронем. фақат ами гӯшти мурға реза мекунем тамом. деҷа картошка ай тиёрка гузарондем, ҳамхел намак кардем болои картошкада, баъд майонез мекунем. майонеза хай бубинен, кадоме агар бисёр бихоҳад бисёртар кунад, кадоме камтар мехоҳад бо камтар мекунад. баъди картошка боша ма гӯшти мурға мондагиам, баъд аю сабзӣ, баъд тухм, баъд лаблабу, ҳамахел баъд ҷугури кати оро додагиам, бо ай ҳама боло зардии тухм кати оро додагиам. дар рафти видео хай ҳамаира шумо мебинен. як хӯриши зебову болаззат тайёр мешавад. ҳам барои ягон ҷо бурданам варианти беҳтаринай, ҳам барои маъракаҳо, барои просто барои хӯрданам варианти беҳтаринай. хулоса ки як хӯрише ҳаста ки ҳама дӯстуш медорад. тайёр кунен, шумодоям мақбул мешавад. дар ин ҷо мехоҳам ки миннатдории худамро дар шумо бирасонам. то вақте ки шумо салата тамошо мекунен, фикр мекунем ки ягон ҷои фаҳмода додан надорад, барое ки ҳар як қабатша монда майонез кардан мегирем, ҳамаша фаҳмондагиам. барои ҳамин мехоҳам ки то вақте ки шумо тамошо мекунед ман миннатдории худама ҳамиҷада гуфта гузарам. ҳазор раҳмати калон апа хӯрокҳои ширини ма барои дастгириҳои беандоза, барои лайку комментарияу, барои подписатсияю, хулоса ки барои ки дар канали ма ҳастен. ай ҳамаи шумо миннатдорам. аллоҳ ҳамаактонро нигаҳбон бошад. ин қадар шумо занҳои меҳрубоне, ин қадар апау хоҳаракҳои ширин дорум ки кати комментариҳои беҳтариншон маро ҳар рӯз хурсанд мекунанд. бовар кунед ҳар рӯз ҳамин ягон комментария сабшен мебиёяд дар рӯи телефонам. баъд медурам да ҳозир ман хай охир вақтҳо беҳад корам бисёра, ютубда нестам. ҳамин ягон дар як ҳафта як бор ҳамхел кӯшиш мекунам ки барои шумо ягон видео тайёр карда монам. ҳадаҳад тез тезак вай мекунам, монтаж мекунам, озвучка мекунам, чӣ мекунам, тез мемонам ки шумо бе видео намонед. агар ин ҳамхел кор дорам, ютуб дар омада наметавонам. бовар мекунед бо яке ҳамқад дар болои ҳамқад серкорим яке мебинам дар рӯи телефонам сабшени омадагӣ ай апау хоҳарҷонам ҳамқад хурсанд мешам. даррав медурам ва ми комменторро ҷавоб метиҳам. бовар кунед одамизод фахр мекунад вақте ки як нафаре ки намешиносата просто дастота мебинад, тамом тайқа ҳурмати иззат мекунад, ту хеле хурсанд мешӣ. мегӣ ки хай маям дар ҳамин ҳаёт тонистум да як каса хурсанд карда ё ки як каса кӯмакам дар як кас раса. ҳамин раҳмат мегӯем, падару модар дар раҳмат мегӯем, бо бениҳоят ҳамхел хурсанд мешам. барои ҳамин намехоҳам ки шуморо бе видео бимонам. корам бисёрам дошта бошам, агар кӯшиш мекунам ки ақаллан дар як ҳафта барои шумо як видеои тайёр карда бимонам. каме ҳам боша шумо хурсанд карда битонам ё ки ягон кӯмаки ман дар шумо бирасада. ҳамин ки раҳмат мегӯен, ҳамин ки дуо метен, бениҳоят хурсанд мешам. баъд як хоҳарҷони ширини ма дар комментария навистанд ки апаҷон ягон рӯза курс кушоен, пули продукташам метиҳему, мақсад шуморо розӣ мекунем, лекин ягон рӯза курс кушоен гуфтагида. раҳмати калон хоҳарҷони ма ки дар фикри маен. миннатдорам аз шумо. ҳарчанд ки дар
اما کامنتاریا جواب دادم که مقصد وقتم تنگتره. من زیاد میخوام که با بسیارتر کمکم برسد، لیکن وزیرش در کارم به نهایت زیاده. شاید که در آینده های نزدیک شما را یگان سورپریز کنم. اینم خیلی دوستان عزیز، اینه چه خیلی که دیدیسین خورشی ما ای همه قبط آخران شد لب ای تیرکا گذراندستم. بعدی باشه ماینز میکنیم، جگاری میکنیم، با زردی تخم میکنیم. همینکتی بعد خورشی ما تیار میشوه، یا خورشی زیبا یا خورشی با لذت تیار میشوه. خود باز آمدم یاد تو کردم، به خاکستان دنیا هرچی خاکست همه بر سر زدم یاد تو کردم، به خاکستان دنیا هرچی خاکست. اپا خوارکای شیرینی ما دایجا باشه. خورشی ما تیار شده. 3 دانه زرده تخم گرفته مانده بودم، به همو آرا دادستم. یک بار دیگر ما ای خورش تیار کرده بودم، در کانالم هست. وقتی که بالاش دا زرده تخم تیارکا کرده بودم، ویدیو نکرده بودم. بسیار سوالا بود که اپا جانی چی ای دا بالاش زرده گفته. ای کرد باشم خیلی جای زرده تخم تیارکا کرده گیرم ویدیو کردم. به همه خورشی ما آماده می شوم. یک خورشی زیبا، یک خورشی با لذت زیبی دسترخوان‌های ما شما تیار می شود. حتما تیار کنین، شما در مخول می شود. خیر دوستان عزیز، تا ویدیوهای آینده در پناه الله باشین. در مشو مملکتی گل‌های روی برگ بریزد برای من خزانی زرد بی‌وفایی ها، می‌وزد به سوی من نسیمی سرد آشنایی ها. ای محبتی مرده از جفا، ببخش که ما به قدر تو آخر نرسیده. ای سرودینا تمام زندگی چی شد که ما